Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат. Ай ҳамат миннатдорум. Аэропорти Внуковада қарор дорем. Баъзе бародарҳо дар WhatsApp навистанд ки ҳамин аэропорти Внуковара мақсад ай вазъияти проверкаш камтар маълумот битеу ва баъдан ҳамин одамои бедокумент чӣ хел будроян хубтара. Дар ин видео тасмим гирифтем ки дар ҳамин бора шумо да каме ҳам боша маълумот расонем. Мисол кадоме ки билет дошта боша ё ки билет гирифтани ай хабардор мешава. Фикр мекунам беҳтарин ай ва пешаи видеора сар кардан маълумот додан Мадинаи аэропорти Душанбе нархи навои билета шумо да мерасона ки рубл кати дар назар дора ва барои билет метоне ки номерома иним ҷада мемонум занг зане прямои успед накадем WhatsApp да нависе иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билетотона арзонтар бигирем. боқи паноҳи Аллоҳ видеои Мадинара мемонум ва видеоро бо давом метем бошем. Assalomu alaykum ба ҳамаи подписчикои ака Абдулло раҳмат ки подписатсия мекунанд, лайк мемонанд, комментария менависанд ва дастгирӣ мекунанд. ҳозир ман қарор дорам аэропорти Душанбеда ва мехостам нархҳои билети моҳи августа ба шумо бирасонам. Москва Душанбе аз 7800 то 10000, Москва Кулоб аз 5800 то 7200, Москва Бохтар аз 7000 то 10000, Москва Худжанд аз 7600 то 9700, Душанбе Москва аз 28000 то 32500, Кулоб Москва аз 24000 то 27000, Бохтар Москва аз 23500 то 32000, Худжанд Москва аз 24500 то 27500. шаҳрҳое ки нархҳоша нагуфтем метавонед занг бизанед, номерое ки ака Абдулло мемонад ва ҳамаша шумода мегӯянд. дар паноҳи Аллоҳ бошед. бародарон, ростӣ ҳамиҷа як бародаре ки паст яъне пеши рейс да ҳастай хостем ай худаш пурсем ки чӣ проблема мешава ҳамин сабаби багаж зиёд будан. ростӣ нахости видео да биёяву некем маълумот метиҳад. Салому алейкум акаҷон. Алейкум салом ака. Акаҷон, мисол ҳамиҷа да бигем ҳамаи рейси Внуково Душанбе ютерда ҳастӣ. Чӣ проблема мешава одамое ки мераванд ака? ин ҳамун духтараки зарде ки рафтеса ин ҳамон оли хай пешиш мекунӣ ва нишоншо метӣ барои 1 кило ай ручной зиёда 1 кило багажаш 8000 шафон кардагам пул надора бечора ки бисмура 1 кило ам боша 20 кило ам боша 4000 мешмура хо ручной хо багаж 1 сумка то 20 кило 2 сумка 10 кило ё 5 кило хеле намегира як та фақат 20 кило илоҷиш боша ҳам ютер кади билет нагира совети ман сомон айриё ки ҳама хубай мақсад барои ки бисёриҳо мес ҳамаи рейс да мешава ки пул бисπорана мешава ин ҳам каса намуҷа ҳама спордеса инам духтарак навоз меябо агар чӣ боша ай худаш мепурсем. хоб гап несте ака. ростӣ бародаро бисёр мехостам ки дар омаданша сиёмка кунам ай сабабе ки истодагӣ будам бо гуфтам проблема нашава мақсад барои худмон. ростӣ дим этаж зона вилетада меистам баъзан вақт ҳастаи ҳолатое ки намеистанд одамое ҳастанд ки мақсад дуромадагианд документ напурсидагианшону мақсад як вариант ки ё худшон медонанд ки кадом вақтҳо мебиёянд регистратсияшон кадом вақтҳо бестанд барвақттар биёен хубтарай. дуюм вариантш вақте ки такси қати меоем ё ки мошини хитон қати ё ки мошини ягон шиностон қати ай зона вилета неу зона прилёташ якум этажай бигем да уҷа ба о табудроем хубтарай барои ки уҷа бисёртар одаморо стречат кунӣ ки мебиёянд намеистанд а якум этаж медроен экскалатор қати дуюм этаж меброен беҳтарине ва чӣ хеле ки мебинен регистратсияи Внуково Душанбе рафтестай бисёртар чӣ проблема мешава одамода ин багажшон ки 1 кило ам зиёд мешава штраф меспоранд ҳам багажда ҳам ручнойда ҳамин масъалаш да эҳтиёт бошед. боқи паноҳи Аллоҳ саволҳо боша дар комментария ё ки WhatsApp да метонед ки пурсе худтона эҳтиёт кунед. миннатдорум ай ҳамаст.